режими тоҷик дар моҳҳои ахир аз болои рӯзноманигорон ва блогнависони мустақил фишорро афзоиш додааст. Ҳамин тавр рӯзи 4 июл чанд тан аз фаъолон дар суҳбат бо озодӣ аз он изҳори нигаронӣ карданд, ки мақомоти интизомӣ бидуни пешниҳоди ягон қарори қонунии мақомот телефонҳои мобилии онҳоро барои тафтиш мусодира карданд. қаблан дар моҳи июн собиқ блогнавис ва рӯзноманигорони мустақил Далери Эмомалӣ ва Абдуллои Ғурбатӣ, ки ба ӯ ҳамчун наворбардор кӯмак мекард, боздошт шуда буданд. онҳо дар шабакаи ютуби Далери Эмомалӣ гузоришҳо дар бораи мушкилоти ҷомеа ва матолиби ифшоӣ марбут ба мансабдорон нашр мекарданд. дар ҳоли ҳозир алайҳи ҳарду парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. Далери Эмомалӣ бо қисми 1 моддаи 259, қисми 2 моддаи 346 ва қисми 2 банди 3 моддаи 307 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон айбдор дониста мешавад. нисбати Абдуллои Ғурбатӣ, додситони ноҳияи Шоҳмансур, тибқи қисми 1 моддаи 328 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне истифодаи зӯроварӣ нисбати намояндаи давлат, парванда боз карда шудааст. Шариф Қурбонзода, намояндаи додситонии кулли Тоҷикистон, рӯзи 15 июл дар нишасти матбуотӣ дар Душанбе аз сарнавишти боз ду хабарнигор ва блогнависи мустақил Завқибек Саидаминӣ ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзода хабар дод. рӯзи 13 июл раёсати тафтишоти Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон алайҳи Завқибек Саидаминӣ тибқи моддаи 307 қисми 2 банди 3, яъне даъватҳои оммавӣ барои бо роҳи зӯроварӣ тағйир додани сохти конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ боз шуда тафтишоти пешакӣ оғоз гардид, гуфт Қурбонзода. дар ҷараёни тафтишот иртиботи Завқибеки Саидаминӣ бо ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ва гурӯҳи 24 муайян шудааст. Шариф Қурбонзода ҳамчунин изҳор дошт, ки блогнавис Абдусаттор Пирмуҳаммадзода рӯзи 9 июл барои итоат накардан ба талаботи қонунии намояндагони полис боздошт шудааст. ба гуфтаи ӯ, Пирмуҳаммадзода дар бинои Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат қарор дошта то 19 июл дар боздоштгоҳ боқӣ мемонад. яке аз наздикони Абдусаттор Пирмуҳаммадзода қаблан дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфта буд, ки маъмурони интизомӣ телефони дастӣ ва кортҳои бонкии рӯзноманигорро мусодира карданд. аз шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ ба ӯ занг зада гуфтанд, ки телефони дастӣ ва кортҳои бонкиро аз шӯъба гирифта метавонад. ӯ рӯзи 9 июл вориди бинои полиси шаҳр шуд ва аз он замон то ҳол бедарак мебошад, гуфт ӯ. блогнавис Завқибек Саидаминиро рӯзи 8 июл дар Душанбе дар назди яке аз нуқтаи мошиншӯӣ боздошт ва ба шаҳри Ваҳдат бурданд. кормандони собиқи радио ва телевизиони Тоҷикистон Завқибек Саидаминӣ ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзода солҳои охир бо блогнависӣ машғул буданд. дар нашрияҳои худ аксаран режими кунуниро зери танқид қарор медоданд. ана бадбахт, ана корманди ҳифзи ҳуқуқ,